салому дуруд дӯстон. Умедворам хуб ҳастен. Дар ин видео тарзи тайёр кардани ана ҳамин рулети зебо бо картошкаро ки хело бомазза аст нишон медиҳам. Пешакӣ мегӯям ҳатман омода кунед, ба шумо маъқул мешавад. ба мо лозим мешавад себи заминӣ, яъне картошка, гӯшти қима, панир, замбурӯғ, яъне қорҷ, пиёз, мурҷ, намак, камтар равған. Картошкаро тунук реза мекунем. Ана ҳамин хел ё бо корд. муҳим тунук реза кардагӣ бошад. баъд ба болои варақаи тафдон коғази пухтупаз гузошта картошкаҳоро мечинем. қатори дуюмро аз поён ё болои қатори аввал ана ҳамин хел болои ҳам мечинем. аз болои он панири резакардагиро мерезем. варақаи тафдонро ба тафдон гармии 180 дараҷа мегузорем. акнун маҳсулотҳои дарунашро тайёр мекунем. замбурӯғҳоро реза мекунем. пиёзро ҳам реза мекунем. равғанро ба дег меандозем. пиёзро ба болои он рехта то зардак шуданаш мекобем. вақте пиёз зардак шуд, замбурӯғҳои реза кардаамонро аз болояш мерезем. баъди бирён шудани замбурӯғҳо гӯшти қимаро ҳамроҳ карда то бирён шуданаш мекобем. аз болояш намак ва мурҷҳоро мерезему омехта мекунем. панири болои картошка об шуда болояш сурха ки шуд, онро мегирем. маҳсулотҳои пухтаамонро ба болои картошкаҳо мерезем. агар хоҳед, аз болояш бо панир ҳамроҳ кунед. акнун картошкаро бо эҳтиёт аз коғази пухтупаз ҷудо карда онро тоб медиҳем. рулетамонро дар мобайни варақаи тафдон мегузорем. онро боз дар тафдон дар гармии 180 дараҷа мегузорем. тақрибан 10 дақиқа мунтазир мешавем. вақте болои картошкаамон сурхак шуд, онро мегирем. рулети себзаминии мо тайёр. хело зебо аст. шумо чӣ фикр доред? акнун танҳо маззаашро санҷидан мондааст. боварӣ дорам чунин рулети зебои картошкагӣ дастархони шуморо ҳам оро хоҳад дод. беҳад бомазза аст. худованд нигаҳбонатон бошад. хайр дӯстон.